Дӯстон, салом ба ҳама. Имрӯз бегоҳ мо бозии деринтизор финали Суперҷоми Испанияро дар пеш дорем. Реал Мадрид ва Барселона боз дар як Эл-Класико рӯбарӯ мешаванд. Ин дафъа дар майдони бетараф дар гармии шаҳри Ҷидда. Барои мухлисони каталонӣ ин бозӣ аллакай аз эҳсосоти хос пур аст, чунки ғалаба дар Суперҷом метавонад қадами муҳими БАРСА дар роҳи гирифтани унвонҳои бузурги мавсим шавад. Мадридиҳо баъди пирӯзии итминонбахш бо ҳисоби 3-0 бар Малёрка ба финал роҳ ёфтанд. Тими Карло Анчелоти дар чемпионати Испания дар ҷои аввал аст ва силсилаи 5 ғалабаи пайдарпайро паси сар дорад. Белингем зуд ба бозингари калидии ҳамла табдил ёфта истодааст. Ана Мбаппе ҳарчанд гоҳе бозии хубу гоҳе суст нишон диҳад ҳам ҳамеша қодир аст якбора натиҷаи бозиро тағйир диҳад. Бо вуҷуди ин бозиҳои калон барои Реал Мадрид дар ин мавсим на ҳама вақт хуш анҷом ёфтанд. Шикастҳои ногувор аз Ливерпул, Милан, Лил ва ҳамон бохти 4-0 дар хона аз Барселона дар хотири ҳама боқист. Илова бар ин, мушкилоти хатти дифоъ ва эҳтимоли набудани Модрич дар ҳайат шубҳаҳоро ба бор меорад, ки Реал фаворити мутлақи финал аст. ёдор мешавем, ки шумо метавонед худи ҳозир дар омада бо 1x фаворити худро интихоб кунед ва фоидаи пули низ ба даст доред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. Ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. Силкаи лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар айни замон Барселона ҳам аз ҷиҳати ҳайат ва ҳам аз ҷиҳати рӯҳия, яъне психология бартарӣ дорад. аз ҷароҳатҳои ҷиддӣ танҳо набудани Марк Андрей Тер Штегенро зикр кардан мумкин аст, ки кайҳо боз тавобат мегирад. вале мо ниҳоят дебюти Войцех Шестниро дар дарвозаи Барселона дидем, ки хело хуб буд. дар полуфинал каталониҳо Атлетик Билбаоро бо ҳисоби 2-0 мағлуб карданд. дар ин пирӯзӣ футболбози боистеъдод Гави нақши муҳим бозида як гол ва як паси головалро ба номаш навишт. ин писар аллакай яке аз футболбозони ояндадори Аврупо маҳсуб меёбад ва боз ба ҳама нишон дод, ки пешвои ҳақиқии Даста аст. ғайр аз ин, Левандовски ва Рафиня дар ҳолати аълои физикии худ қарор доранд ва дар сабқати беҳтарин бомбардирони Ла Лига зинаҳои аввалро ишғол мекунанд. як бартарии дигари БАРСА пирӯзӣ дар додгоҳ аст, ки ба Даста иҷозат дод Дани Олмо ва Пау Викторро ба ҳайат сабти ном кунанд. чунин тақвияти ҳайат боварии Дастаро боз ҳам бештар менамояд ва илова бар ин, мухлисони БАРСА то ҳол ғалабаи барҷастаи 4-0 бар Мадрид дар охирин Эл-Класикоро фаромӯш накардаанд. ёдоварии он триумф ба каталониҳо илҳоми иловагӣ медиҳад. онҳо мехоҳанд бори дигар исбот кунанд, ки он бохти Реал тамоман тасодуфӣ набуд. бозии имрӯза на танҳо як саҳифаи нав дар таърихи бузурги рақобатҳои футболи Испания аст, балки як финали пуршӯр, пур аз эҳсосот, шарораҳо дар майдон ва умедворем, ки намоиши зебои БАРСА дар ҳамла. маҳз чунин бозиҳо нишон медиҳанд, ки кадом даста воқеан лоиқи унвони беҳтарин аст. умедворем, ки футболбозон таҳти роҳбарии Флик дар майдон тамоми нерӯяшонро мегузоранд ва боз як шаби хотирмонро тақдими мухлисон мекунанд, ки солҳои дароз дар ёдҳо хоҳад монд. мо мухлисони БАРСА бо дили ларзон ҳар як пас, ҳар як финт ва ҳар як зарбаро мушоҳида мекунем. финали деринтизор дар пеш аст. вақти он расидааст, ки бо тамоми қувват дастаамонро дастгирӣ кунем ва то лаҳзаи охирин якҷо истода бошем. виска эл БАРСА ва то дидор пас аз садои ниҳоии уштаки довар дар канали БАРСА TG.